компанияи Poco қати компанияи Redmi ҳар душ яхела телефон мебурора. Ира касе медонад намедонад, агар ки намедонисаги нафаҳмиди. Хоб, аввал Redmi мебурора телефона, баъд компанияи Poco ҳамро мегира просто копия мекунад. Хоб, ина иҷада якта примери оддӣ ма шумо мебинам, ай моделое ки нав буромадаган телефони Redmi 14C, ин марамад Redmi 14C, ин бошад Poco S75. Десена ягон чи фарқ намекунад. Характеристика ҳама чи яхела Poco фақат чикор мекунад, камта дизайнша дига мекунад. Марҳамат бигиред гуфта пешниҳод кардан мегирад дӯстони азиз. Ва гуфта намуданд ки компанияи Poco ҳам зертобеи компанияи Redmi ай. Ва иҷара бошад леки айва модело 14 қати Poco S75 ҳар душ яхела фақат коробкашон фарқ мекунад тамом. Ва якта дига телефони дигари мо бошад Poco M6 ва Redmi 13. Агар ки Redmi 13 заказ карден набошад, метавонед ки Poco M6 гирифтан гиред. Ҳар душ яхечтан. Ягон чи айдирниш фарқ намекунад. Хоб дӯстони азиз, ҳозир ба як гапи ман мисол исбот чӣ мешавад? ҳозир ман шумо нишон метиҳам. Ин дута телефоне ки дар дасти мо дидесен. ҳозир ман ҳар душам мекушам, шумо шумо бинен боварӣ ҳосил кунен. Ина ин телефона мегирам дар дастам. Аввал Poco M6 мекушам. Ина бардори азиз, дар пеши худам аввал мекушам, шумо бинен чӣ хела чӣ неста коркиниша нишонтон метиҳам. Ина дар комплект нигоҳ кунед дӯстони азиз. Poco. Ин телефони Poco ай. Poco M6 ина марҳамат. Хоб, ана ки Poco-ро мемонем як тараф, ана ки бо телефони Redmi-ро мекушам. Redmi 13-ро мекушам дӯстони азиз. Шутоби ки шумо бинен да. Мақсад бисёр бардор меян ки Poco ай Redmi фарқ мекунад, туда аздан мекунад, ягон чи фарқ намекунад дӯстони азиз. ҳозир шумо дидантон мумкин ай. Ана бошад ай компанияи Redmi. Ина марҳамат. Телефони компанияи Redmi. Ина марҳамат дидантон мумкин ай. Хоб, нигоҳ кунед. Биёед пештар. Ина ки нишонтон метиҳам. Камераи основной 108 мегапиксел, камераи основной 108 мегапиксел. 33 ватта 20 разрядка дорад, 33 ватта 20 разрядка дорад. Размери экран 6.79 ай, 6.79 размери экран, 90 ГГц, 90 ГГц. Процессор бошад MediaTek Helio G 91 Ultra, MediaTek Helio G 91 Ultra. Батарейкаи ҳар душам бошад 5000 mAh батарейка доранд. Дар комплектиш чиқар гуфтам 33 ватта 20 разрядка дорад. Чихолошон агар хато накунам прозрачниян. Барои ки дар моделои Note 13, Note 13 Pro рангам, лекин ино бошад прозрачни. Хоб, ина ки барои ки шутоби ки боварӣ ҳосил кунед ки чихолош ҷай дигар иҷра мешавад, ина марҳамат дидантон мумкин. Ина пештар биё. Ина десен дета камераи асосиш, ина марҳамат дета дига спичка. Фақат разница дар меяки дар иҷа Poco наисондагӣ, дар иҷа наисондагӣ нест. Светошон фарқ мекунад. Ина марҳамат кнопкаҳошон ҳам як хелай. Боло да бошад датчик барои идора кардани пульт. Анеш бошад ҷои наушник, ай тараф ҷои сим-карта, слоти сим-карташ, ай ҷои поён бошад колонка, ҷои зармонаки Type-C ва микрофон барои телефон ади гап задан. Тамом, дига ягон чи фарқ надорад, лекин масъалаи нархшам дар магазини мо қариб ки як хелай. Бемалол омада харидорӣ карданатон мумкин, ё ки дар рақамҳои экрамдагӣ занг занед. Худо хоҳад чикор мекунад шумода? Операторо ҳамаша мефаҳмонад. Маъқул доштин калеша ба нархи дастрас харидорӣ мекунем. Мо фақат ба фоидаи шумо гап мезанем. Магазини Реафон фақат шумода чизои реалниро пешниҳод мекунад. Рақамо барои муроҷиат дар рӯи экран ва барои заказ ҳам ҳаминҷа. Доставка ба Россия, ба Тоҷикистон, ба почта Россия равон мекунед. Россия ба ҳама шаҳрош, ба Тоҷикистон ба самолёт равон мекунед. Дар байни як рӯз то 3 рӯза мерасад. Ва агар Москвада бошед, шумо магазин омода натонед, доставка то метротон мекунем. Метавонед ки ай метротон омода станция выходи метро бигиренеш. Ва доставка 300 рубл, Тоҷикистон 700 рубл. Ва агар ки ба почта равон кунем, вайш ҳам ҳозираҷа 300 рубл барои шумои бардоро. Барои заказ дута рақам операторро менависед, та ҷавобтон метиҳад. Магазин аз соати 9 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад. Ва ногуфта намонад ки адресҳои мо қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Бутурский, 4 выходи метро Бутурский мебурем, 4 выходиш ва торговый центр Зелёний. Магазин Реафон шуморо ҷад дорад. Хати шумо буд Умедҷон ва магазини Реафон. Худтон айтёд ки то дидор. Ано гуфта намона бардор азиз, иҷа авиакасаи Реал Авиа монда ки шумо шуморо гап занам. Ма дар ҳар як видео гап мезанам, барои ки бисёр бардор менависанд ки авиакаса, ина бардор азиз, авиакасаи боваринок, авиакасаи Реал Авиа, авиакасаи Хумон, яъне ки бемалол бовар карда гирифтанатон мумкин ай. Рақамо барои муроҷиат дар рӯи экран 925 371 0388. Рақамои авиакасиро бемалол муроҷиат мекунед. Доставка не, масъала билетро ба ҳама нархи шумо чӣ мегӯям, билетро дар доставкатон мекунад. Ва рақамо барои муроҷиат дар рӯи экран ба ҳама самт билетҳо ҳаст. Рақамо дар WhatsApp нависед, билетҳоро ҷошда бигиред. Саломат бошед.